салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд тоб хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. Оғоз мекунем. имрӯз оғоз мекунем аз деринтизортарин набарди олами бокс миёни ба қавле ду титани фазои ин нави варзиш Александр Усики украинӣ ва Энтони Джошуаи британӣ. Шумо аллакай медонед ки барои Энтони Джошуа ин дуюмин шикаст дар таърихи фаъолияташ аст ва барои Усик бошад ин 19-умин ғолибияти бебохт. омори Энтони Джошуа 24 бар 2 шуд ва омори Александр Усик 19 бар 0. набарди ин ду боксчии машҳури дунёӣ барои унвонии чемпионии ҷаҳон дар вазни сангин барпо шуд ва шаҳомати маъракаи боксӣ то ҳадди оламшумул буд ки кор то майдони футболии бошгоҳи Тоттенхем Хотспур стадиум расид. майдони хонагии бошгоҳи Тоттенхем барои 62 000 нафар ҷои нишаст дорад ки дар рақобати боксии Джошуа ва Александр Усик ягон ҷои холӣ дида намешуд. ин рақобат медонед барои чӣ ин қадар бонгу ном баровард? Энтони Джошуа қаблан дорандаи 4 камарбанди чемпионӣ аз ташкилотҳои гуногун буд. чемпиони ҷаҳон бо фарзияи WBA супер, чемпиони ташкилоти байналмилалии WBO, чемпиони федератсияи байналмилалии бокс IBF ва чемпиони ташкилоти ҷаҳонии бокс IBO. капк аз даҳони худаш мемирад. Энтони вақти шартнома аз худ боварии зиёд дошт ва гуфт ки Усик дар муқобили ман нотавонтарин ҳариф хоҳад буд. ман як қобчаи зиндаро муштборон мекунам. аз ин рӯ таваккали бузурге карду ҳар 4 камарбанди дар чандин сол бо меҳнати зиёд ба даст овардаашро дар миён гузошт ва гуфт ки миёни мову Усик касе ғолиб мешавад соҳиби ин камарбандҳо хоҳад буд. ин таваккалкории Энтони Джошуа бар суди ӯ набудааст. аз ин рӯ дар ҳамаи раундҳои рақобат Александр Усик бартарӣ дошт ва бо қарори доварон украинӣ ғолиби ин рақобат гардид. Александр Усик баъди ин ғолибият яку якбора чемпиони ҷаҳон дар вазни ниҳоят сангин бо фарзияи WBA, IBF, WBO ва IBO гардид. вақте дод намепурсад бачаи ки ҳастияш ҳаминда. баъди рақобат расонаҳои хабарӣ ҳамин қадар пурталотун буд ки ногуфтанӣ. таваккалкорӣ ва ба назар нагирифтанҳои Джошуа Усикро боис гашт то ӯро дар васоити ахбори омма мавриди интиқод қарор бидиҳанд. баъдан хабаре нашр гардид ки баъди рақобат Энтони Джошуаро фавран дар беморхона бистарӣ карданд. табибон баъди ташхис муайян карданд ки устухони атрофи чашми британӣ ҳангоми рақобат шикастааст. Эдди Хирн, промоутери Джошуа, баъдан иқрор омад ки дар рафти рақобат боксчӣ чандин маротиба ба ӯ шикоят бурд ки як чашмам тамоман намебинад. баъди ин мушкили дигар мисле ки тамоми нерӯи ӯ ба дарди чашм равона шуд, гуфтааст Эдди Хирн. хулас Энтони Джошуа Усикро ба назар нагирифт ва гуфт ки ин сабуктарин рақобати ӯ хоҳад шуд. аз ин рӯ мехост яку якбора 4 унвони чемпионии худро дар муқобили украинӣ ҳимоя намояд, вале оқои Энтони нафаҳмид ки ба як тир 4 нишон гирифтан намешавад. мегӯянд дӯстони хуб фақат вақти донишҷӯӣ ва вақти хизмати ҳарбӣ пайдо мешаванд. ҳамкор дар ҳама касбу кор рақиб аст. хоҳ рақобати солим бошад, хоҳ носолим, вале он касе ҳамроҳи ту кори туро мекунад, ӯ рақиб аст. гап сари муносибати ситораҳои дастаи ПСЖ меравад. Килиан Мбаппе ниҳоятан дар муносибат бо Неймар ба қавле кафид ва гапи дар дил будаашро гуфт. дар охирин бозии чемпионати Фаронса Мбапперо дар дақиқаи 88 бо футболбози бразилӣ Идриса Гуе иваз карданд ва тақдирро бинед ки ҳамагӣ баъди як дақиқаи набудани Мбаппе Неймар як паси хуби головарро ба Юлиан Дракслер фароҳам овард ва олмонӣ онро ба гол табдил дод. баъди ин рақобат Килиан Мбаппе ба сифати шикоят гуфтааст ки Неймар ба ман пас намедиҳад. ин як ҷумлааки хурдака гап аст, вале бовар кунед паёмадҳои зиёде ба бор хоҳад овард. замоне аз як гапи хурд миёни Неймар ва Кавани гапҳо гурехта буд ва кор то ҷое омад ки Кавани бояд аз ПСЖ мерафт. акнун баъди рафтани Месси миёни Мбаппе ва Неймар бояд касе қурбон шавад. акнун ки ҷангро Мбаппе оғоз кард ва мебинем ки кадомаш ғолиб меояд. ба назарам акнун Месси ва Неймар лидерии дастаро бар уҳда мегиранд ва ба Мбаппе як конфети ширину қаҳваи сиёҳу долони ҳаяти захиравӣ аҷаб ҷои зебое мешавад. ана акнун аз баҳси олами MMA ҳарф мезанем.
ҳабиб нурмагомедов феълан муқобили кулли одамони фазои ММА ҷанг эълон кардааст. акнун ин хабарро ман мехонам ва шумо андешаи худро бигӯед. чанде пеш ҳабиб нурмагомедов дар як суҳбати ихтисосӣ дар мавриди муносибати зан бо ММА ҳарф зад. ҳабиб хонумҳое ки ба ин навъи варзиш шуғл доранд он қадар интиқод накард, вале хонумҳое ки пеш аз оғози раундҳои рақобат дар даст рақам гирифта гирди октагон давр мезананд, нолозимтарин зан дар варзиш хонд. ин хонумҳоро дар забони варзишӣ ring girls ном мебаранд ва дар мавриди ring girls-ҳо ҳабиб чунин андеша кард. ман намехоҳам касеро малол намоям, вале ба андешаи ман ring girls-ҳо нолозимтарин одамони ММА ба ҳисоб мераванд. вазифаи онҳо аз чӣ иборат аст? барои ман ин суоли беҷавоб аст. тариқи телевизион ё табло дида мешавад ки кадом раунд оғоз мегардад. ман медонам ки ин як анъанаи таърихӣ аст, вале дар таърих иштибоҳҳои хеле зиёд рӯй додаанд. мо бояд кореро кунем ки дар оянда аз иштибоҳҳо гурез намоем. барои ҳамин ман рингёлзанҳоро нолозим мешуморам. ин андешаи ман аст, гуфтааст ҳабиб нурмагомедов. албатта ин сухани ӯро касе дастгирӣ мекунад ва зиёди мардҳо мехоҳанд ки ин духтарони нимбарахнаи октагон бошанд. чӣ хеле гуфтам, ин суханони ҳабиб нисбати рингёлзҳо фазои ММА-ро пурталотум сохт. аз онҳое ки бо ҳабиб розиянд хеле каманд, ба истиснои аъзоҳои лигаи ҳабиб ва ташкилотҳои размии русӣ ё қавқозӣ. дигар кулли одамони ин фазо зидди андешаи ҳабиб баромаданд. рингёлзҳои машҳур аз қабили Ариани Селесте бо ҳабиб ҷавобан гуфтааст ки ба ман 15 сол лозим буд ки тамрин кунам ва меҳнати зиёд дошта бошам то рӯи октагон бароям. ту метавонӣ маро нолозим шуморӣ, вале барои мо тамоман андешаи ту таъсире надорад. барои ман муҳим нест ки ба ту писанд бошам, вале ту маро эҳтиром мекунӣ. чизи дигаре ки мехоҳам бигӯям он аст ки шумо бо журналист дигар кор надоред, дар бораи рингёлзҳо суҳбат мекунед. он ҷо бояд ба мавзӯъҳои аз ин ҷиддитар суҳбат мекардед, гуфтааст Ариани Селесте. хулоси калон, Фёдор ва Александр Емельяненко, Дмитрий Губерниев, чемпионкаи UFC Валентина Шевченко, Майкл Биспинг, Конор Макгрегор, Дилон Денис ва чанд тани дигар бо ҳабиб розӣ нестанд. як рӯзноманигор хонуми UFC бо номи Лора Санко ки қаблан худ размандаи UFC буд, гуфтааст ки ҳабибро набояд интиқод кард. ин ҷо гап сари фарҳангу тамаддуни гуногун меравад. ин андешаи шахсии ӯ аст ва ӯ дар бораи промоушени худаш ҳарф зад ки намехоҳад дар он рингёлзҳо бошад. ӯ дар ин чиз ҳуқуқ дорад ва шумо наметавонед дар промоушени ӯ маҷбуран чунин хонумҳоро ворид созед. ба андешаи ман ин бад нест. ҳабиб ҳуқуқ дорад ки андешаи худро бигӯяд, гуфтааст Лора Санко. хуб дӯстони азиз, шумо чӣ мегӯед? ин хонумҳои нимбараҳна миёни раундҳо бошанд ё не? Ансу Фати баъди 10 моҳ илlat бардоштан ниҳоятан ба майдон баргашт ва ӯ мисли Азар не, балки мисли шоҳ баргашт. навигарии дигари бозии охири Барса ин буд ки ба Ансу Фати рақами 10 таърихиро доданд. бо голи задаи худ мухлисонро ба по хезонд ва ин як ишораи шоҳи нави Каталонияро мемонад. ӯ баъдан гуфтааст ки ман хушбахтам ки ин рақамро пушти пираҳани худ мебинам. ин ифтихор аст, даъват аст. рақами 10 барои даста чӣ аҳамияте дорад, инро ҳамагон медонанд. таҳти ин рақам Лионел Месси ва Роналдиньо бозӣ мекарданд. дар Барса будан маънои онро дорад ки ту бояд ба ҳама чиз омода бошӣ. ин номдортарин бошгоҳи футболии дунё аст. таҳти рақами 10 бозӣ кардан дар ин даста таҳти фишор қарор гирифтан аст. ҳатто дар Барса будан маънои зери фишор буданро дорад. ман ба худ боварӣ дорам ва исбот мекунам ки арзандаи рақами 10 Барса хоҳам буд, гуфтааст Ансу Фати. бародарам Ансу Фати, вазъияте ки ҳоло Барса дорад рақамҳои 10 аз ту миллион маротиба хубтарро гурезонд. ҳамун Азарро ҳам воҳима карда рақами 7ро доданд, вале арзандаи рақами 0 нашуд. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.